аз Қуръон ман ба шумо чӣ гуфтам? Ҳатто ҳамин Мусора алайҳиссалом паёмбара Худованд гуфт ки бира гуфт Фиръавн ҳамаша ҷиноятҳо кайса бо ӯ бо мулоҳимӣ суҳбат кард. Бигӯ ҳамин корро накуна. Ҳатто дар ҳамон ҷо намегӯяд ки дар оятҳо намегӯяд ки ҳукуматро аз дасташ бикаш бигир. Фақат гуфт ки бира ислоҳ кун ба мулоимӣ. Яъне таълими Парвардигора ин таълиме аст ки бо сабр бояд ин корро пеш бибарӣ. Агар ту мухолифӣ, ту бояд инсони мисол дараҷаи олӣ дар мисол сабру тоқат гӯша суҳбатот аз агрессиву, аз ин радикалу, аз ин чизҳои бад дур боша. Масалан ҳозир мешавад ки ҳамун нафарро масалан тӯҳмат кунӣ. Бигӯ ин ин ҷо ҳаст одамое ки ҳақорат мекунанд, дашном мекунанд, дар васати ман менависанд. Масалан наҳзатиянд, дигар гурӯҳҳо. Мисол мегирем, намешавад ки Кабириро виноват бироӣ. Бигӯй ана ино ҳақоратчиянд, Кабирикам ҳамхели мисол на? Мисол. Ана мисол ҳар як ҷангал хару худи худша дорад. Ҳозир як қисса нақл мекунам бародар, илтимос бимонем гап занем. Дар ҳамин бозори Корвон як милиса ҳамин зад нону ҳамун помидор як зана кард, ба ҳамин шаташ шапа кард. Ҳаман нигоҳ кардам, ба як бачаам шур омад ҳамин каштани милиса қабид. Ҳамун бача амният будааст, амният кумка. Бурд ба худо милисаро ҳамхел яъне ҷазоеш дод ки қариб пагону ча мекарданд, айкот сирф мекарданд. Барои чӣ ман ин гапҳоро мегӯм? Ҳар як давлат, ҳар як ҷо як коригари бад ёки мегӯм ҷангал сару худи худша дорад. Ягон бор намешавад ки як давлат агар тилло айтори сари ҳамун давлат борон борад, всё равно одамое пайдо мешаванд ки норозиянд ёки одамое пайдо мешаванд ки ҷиноят мекунанд. Ин чиз аз ин чиз холӣ нест. Ира ҳамаи ҷода мушоҳида карда мешавад, дида мешавад. Фақат ҳамин чиза баҳона кардаву Тоҷикистонро шарманда карда дар YouTube бовар кунед, ман ҳамин дилам ҳамида месӯзад. Як чӣ медонам, як филми тоҷикӣ тамошо кардам. Мегӯяд филма як лаҳзаи гӯра, як мисол мегирем, ҳамин оилавӣ тамошо кунем. Ҳамин ахмақиву ҳамин шармандагӣ мебарояд. Хай бигзор, ҳамун як аз гап зад, ҳамонро сухани хуб, ором, одобона аз рӯи масалан ҳамун чорчӯбаи инсонӣ гап зад ки як катам гӯш кунад, бигӯяд хай ҳамин бача на ҷанг мехоҳад, на ҳеҷ чиз, ислоҳи давлати худша мехоҳад. Мисол гуфти гапҳо бародар оинаи бародарай мегӯяд, ҳам хеле бори битовада. Не да охир барои ҳамин ин чизҳоро ҳамин бародарои тоҷик намедонам, баъзеҳош чун намефаҳманд, чун хеле фикр намекунанд дар ин масъала. Дунё пеш рафтааст, одамо космос паридисанд, иҷод таълимо пеш рафтааст. Баъзе нафарҳои тоҷик ҳастанд ҳозир дар дохили Тоҷикистон. Ман бозам мегӯям ки аз ҳамун испандудкунӣ сар кардагану дар таи пошон лексусу ҷипай одамое ки ман мардак будем, ман дидам одамое ки бой будану бадавлат буданд, фарзандошон ҳозир ҳеҷ ҷода ба кор намераванд, барое ки нахонданд. Ҳозир дар ҳақиқатан вақти илмай. Бухонӣ ҳеҷ чини агар ягон чӯам натавонӣ ҳаминҷо карда интернет дар мебирои дарс метиҳӣ, подписчик пайдо мекунӣ, як кас ним кас мебинад ба адолаташ ҳамишавад пиррай пайрод мекунад, мегӯяд буда дар бари ман рост бе кор кунед ҷо. Ман бисёриро медонам мисол. Ҳама ҷода адолату ноадолатӣ ҳаст, буд, мемонад, ира намешавад гум кардан. Мегӯям ку як нафар фарзандои худша тарбия карда наметавонад. Дар ҳамин хона 4 нафар бошӣ, якташ хуни бинӣ мебирояд. Ин чизҳо ҳаста. Фарзандта ҷанг кунӣ, бугӯӣ гӯшотам мебурем ёки якта дар ҳамун пушти сараш ҳамчун ёки гӯшоша бикашӣ, шабалок хат якта бизанӣ барои сиёсате ки оянда сол шававу гапта бигирад, фоидаи худашда бошад. Нашавад ки фарзанд бихезад падарша бизанад. Ҳамин ҳукуматам баъзе вақт зиндон мекунад. фарқ надорад кадом ҳукумат. Зиндон мекунад, ҳамун ба тарбиявӣ зиндоне ҳаст ки ӯ мардак агар дар озодӣ монӣ, як барбар шояд корчашаб кунад. Не да ҳамун гуноҳ кард бояд сараш дии, не да ҷанг андохт бояд вай сар дии. Хелам намешавад охир. Ин чизҳоро бояд камтарак фаҳмидан дар кор. Ҳаст одамое ки ҷабр диданд, лекин ана ҳамонҳо бояд сухане кунанд ки чӣ хеле ки Худованд Фиръавнро гуфт ки ту масалан ҷинояткорӣ, эй Мусо бира бо хубӣ гап зада. Чӣ хеле ки Фиръавна масалан ин қадар ҷиноят кард, бо хубӣ гуфт. Худо ба шукр ҳукумати мо ёки давлати мо ёки миллати мо мардуми мусалмон ва ҳар рӯз ҳамун очирати ҳаҷ талпа мардуми судагӣ ҳаҷ мераванд, ҳоҷӣ шида омадастанд.
آخه دیگه جورا جنگ میدادی خطی کی جنگ میکنی چی را شور میدادی این یک چیز دیگه گفتن باید فراموش نشد ما یک چیزن با نوروزیم که میگن که ما یک اویلده فقط کار داریم انا همه آدم کار داریم تمام آخه چه یک اویلده که کار داشته باشین تا دیرکتروی مکتب و تو همه این نفرای آدمایی که به چورو بیزنسمن رو خوخیز پستل همه چیشون رو میبخشه برای گفتن میگروین در یوتیوب بله به فکت دلیل راکا به просто فکت как دلیل از خدا ترسیدن در گروه کم ترک این از خدا پگه مسئولیتی دوره امروز برادرها هر کاری میکنین فکرتونه در سر اصلا کلایختون کسی کار کنین بازی همه بیرون میبو اینترنت بیرون برو یابو این مردم زندگی دوره پیشروی دوره همه همی گپ شپ و شپ و جنگ جنجال در همین درون اینترنت ما میگم که وقتی از اینترنت بیرون میبروی اما اوبود اوزود ایپای زندگی فرزندوش رو پارک رو وارد تماشا همه آخران صحبت همه سخن همه که کردم انا همین چیزها شونه من نمیفهمم از خدا و رسول گپ میزنن چرا مثلا دین شریعت همه چیز اجازت دادگی نیست همون نفرها همه کار را میکنن نفرانی که مثلا میدونن که معنای اسلام خودش صلح یا اینکه داخلی صلح شدن یا اینکه چند جایی که مثلا در قرآن وا میخوری همه جا رحمان و از انا رحیم و از خوبی و خوبی ها و از همه خیلی چیزا صحبت رفتگی است حتی بله حتی اگر کسی مثال قرآن شناس باشد یا که کم شریعت شناس باشد میدوند که معنای اصلی اسلام صلح است صلح بستن صلح کردن از همه ناآرامی ها از جنگ جوش دور بودن است من نمیدونم اگر تو نوروزی فرق نداره کسی هستی نیستی ببین چیزی که خدا تعلیم میده هر کاری که میگی هر گپی میگی با فکت و دلیل خوب فکت و دلیل هم اگر داشته باشی نرم صحبت باید بکنی نرم خیلی که مثلا انسان هم میفهمونه انمی خیلی باید صحبت کنی با خیلی دیوانگی و با خیلی چیزها اصلا اسلام اجازت نمیده این ایجا گپ اگر بگن که خیلی ما اسلام بیرنیم ما یک دینی نو برومدیم دینی لق لق پق پق تق تق خیلی باید فهمیم بگیم خیلی که چکو کنیم زیکا و بیکا بیسو شده زیکا خب کنیم فروش ندام بگیرم اصل گپ همین که مردم تاجیک باید کم ترک از پای خواندن شان پیشروی هیچ چیزو در اهمیت نتن که این چیزها ما را میدونی 50 100 سالو عقیب بو میکشه افغانستان دو میشه